дар қатори дигар сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинони шаҳри Бӯстон ҷашни аҷдодӣ Наврӯзи оламафрӯзро бо шодиву нишодӣ беандоза шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватан дар канори ҳам таҷлил намуданд. дар макони базмгоҳи наврӯзӣ гулгашти парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон хаймаҳо ороста шуда сокинони касбу кори гуногун расму оинаҳои ҷашни наврӯзиро гиромӣ доштанд. дар чорабинии наврӯзӣ дар баробари сокинони шаҳри Бӯстон меҳмонон аз дохил ва хориҷи кишвар имкон пайдо намуданд ки бо дастовардҳо расму оинаҳои наврӯзӣ ва фарҳанги миллии тоҷикон ошноӣ пайдо намоянд. خیلی خوشحالم که اومدم. جزو آرزوهای من بود که بیام تاجیکستان رو از نزدیک ببینم. اینجا احساس میکنم که تو خونه خودم هستم. همش حس میکنم توی ایران هستم. احساس نمیکنم اومدم یه جای دیگه. مراسمتون بسیار زیباست. خیلی خوشحالم که انقدر به فرهنگ آریاییتون اهمیت میدید. مردم همه شادن، خوشحالن. خیلی دوست داشتم اصلا بیشتر اینجا میموندم. наврӯзи байналмилал дар ниҳоди хурду бузург шодиву нишодро душан намуда ҳамаро муттаҳиду сарҷам месозад. ин иттиҳоду сарҷамӣ дар чорабинии наврӯзии сокинони шаҳри Бӯстон мушоҳида мешуд. наврӯз нарҷаварад, наврӯз ҷовидонад, навзори дери зеботани нишонад. ҳар рӯзатон наврӯз бод, наврӯзатон пирӯз бод. қобили қайд аст ки дар шаҳри Бӯстон аз тамоми минтақаҳои мамлакат кору зиндагӣ мекунанд. намояндагони тамоми минтақаҳои кишвар хӯроку хӯришҳои наврӯзӣ, расму оин ва анъанаҳои неки гузаштагонро ба таври шоиста муаррифӣ намуданд. дар хаймаҳои оросташуда вижагиҳои ҳар минтақа ба чашм мерасид ва ин тадбир ба ҷашни наврӯз шукӯҳи хоса зам менамуд. муҳимтар аз ҳама сокинони шаҳри Бӯстон ифтихор аз он доранд ки ҷашну маросимҳои миллӣ аз ҷумла наврӯз мақоми байналмилалиро касб намуда дар баробари дубора эҳё гардидани он инак 15 сол мешавад ки мардуми сайёра онро ҷашн мегиранд. яке аз нишонаҳои хушҳоливу сарҷамии мардум ин ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки мардумро бо ҳам муттаҳид карданд, сарҷам карданд. яке аз фазилатҳои наврӯз ҳам ҳамин аст ки мардумро ба зиндагӣ умедвор мекунад, мардумро бо ҳам муттаҳид мекунад. дар гӯшаи дигари базмгоҳ намояндагони корхонаҳои санъатӣ бо оростани хаймаҳои наврӯзӣ ва ба намоиш гузоштани дастовардҳои худ ба чорабинӣ шукӯҳ бахшиданд. тавре ки маълум аст наврӯз воқеан ҷашни покию созандагӣ, паҳлавонию ҷавонмардӣ ва аз ҳама беш пирӯзии некӣ ба бадӣ ва нур бар зулмот аст. ҷавҳари аслии ҷашни бӯстонии наврӯзро падидаҳои наҷибу хушоянд аз қабили некиву накӯкорӣ, покию хуррамӣ ва шодиву нишод фаро гирифта ба хонаву кошона ва қаламрави кишварҳо саодату нусрат меоварад. дар шаҳри Бӯстон имрӯз бинед ки мардум ҳама бо як шукӯҳу шаҳомат, бо як нерӯи бузурги ватандӯстӣ, нерӯи бузурги хештаншиносӣ, худогоҳии миллӣ наврӯзи аҷам, наврӯзи байналмилалиро ҷашн мегиранд. албатта ин рисолати бузурги таърихӣ аст ва мо бояд кӯшиш бикунем ки насли созанда аз худшиносиву худогоҳиву аз анъанаҳои таърихӣ бохабар бошанд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини раиси вилояти суғд сокинони меҳнатқарин ва сарбаланди шаҳри Бӯстонро бо фарорасии наврӯзи байналмилал табрик намуда аз таваҷҷӯҳ ва иқдомҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар шуданд. наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат ва оғози солшумории аҷдодӣ на танҳо барои мардуми тоҷик, балки барои тамоми ҳавзаи фарҳангии форсизабон ва мардуми ориянаҷот муқаддас аст. маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ҷаҳонишавии арзишҳои миллӣ наврӯз имрӯз ҳамчун ҷашни башарӣ мақому эътибори баландро касб намуда ба рамзи ҳамзистии осоишта, ваҳдат, созандагӣ ва дӯстиву ҳамраҳӣ табдил ёфтааст. наврӯз моро водор месозад ки на танҳо шукронаи сулҳу оромӣ кунем, балки бо масъулияти баланд барои пойдории дастовардҳои истиқлол, ҳифзи ваҳдати миллӣ ва суботи сиёсӣ талош намоем. барномаи рангини фарҳангӣ ки таърихи наврӯзи хуҷастапай, эҳё ва мақоми байналмилалӣ гирифтани он, раванди корҳои созандагиву ободонӣ, Тоҷикистони собиқистиқлол ва сарҷамиву иттиҳоди мардумро менамуд, пешниҳоди сокинону меҳмонони шаҳри Бӯстон гардонда шуд. наврӯз ки аз рӯзи наву айёми хуш мужда мерасонад, ба дили хурду бузург шодиву нишод меоварад ва умедҳоро барои боз ҳам ояндаи дурахшон бештар мегардонад. ҷашни наврӯзро сокинони шаҳри Бӯстон бо фаромандии зиёд ва ифтихор аз ин ватани наврӯз таҷлил намуданд.